ҷаҳонбек Пулӯзода Ғаввосиё худ ба истлоҳи дигар ва далаз аст. Дар ин касб таҷрибаи 11 сола дорад. Ӯ имрӯз командири гурӯҳи дуюми дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳии раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мебошад. аз соли 2008 то ин ҷониб хизмат мекунам. дар корҳои тӯлонии худам 3 маротиба аз курсҳои кӯтоҳмуддати ғаввосӣ гузашта соҳиби сертификати гаштам ва дар айни ҳол ҳозир бисёр ҳолатҳои фавқулодаи ғарқшавӣ иштирок кардагиманд. ҷаҳонбек мегӯяд ки ғаввосӣ касби душвор буда на ҳар кас аз ӯҳдаи ин кор баромада метавонад. ӯ тарзи пӯшидани либосҳои махсуси ғаввосиро ба мо нишон дод. Мафсуф афзуд ки ҳангоми муроҷиат ҳама гуна амалиётҳои рӯи обиву зери обӣ барои пӯшидани либосҳо ба онҳо вақт ҷудо намешавад. онҳо дар ҳолатҳои фавқулода низ кӯшиш мекунанд либосҳои махсуси ғаввосиро дуруст ба бар кунанд. дар мавриди нодуруст пӯшидан мумкин аст ки ҳолатҳои ногувор бо худи наҷотдиҳандагон рух дода як хатоги ҳаёти онҳоро зери хатар мегузорад. барои гармӣ доштани бадан хуруг нагзананд. барои хуруг нагузаштани вақте ки намепӯшӣ ина резинкаҳошо гиронам дар фоки ин бояд аз дурун сахт кунад. ин ҳар якта размерашон сали калонтар мешад. ин размери либоса размери либос сали калонтар шуда одами барои мувофиқа кардан барои размер гирифтан ҳамин гуна мешқати вақте ки намепӯшӣ ябор чуқур нафас кашида 40 дақиқа дар дуруни об гаштан мумкин. дар вилояти Суғд 5 нафар ғаввосон фаъолият мебаранд ки яке аз онҳо Ҷаҳонбек Пулӯзода мебошад. Вай мегӯяд ки дар вилоят як автомошини наҷотдиҳӣ ки дорои ҳама таҷҳизоту лавозимотҳост барои 3 нафар муқаррар шудааст ва ғаввосон тӯли 24 соат беистироҳат дар ҳама ҳолат ба кӯмаки мардум омода мебошанд. дар дурунаш комплект 3 комплект дорем. дар дурунаш ҳар 3 комплект хати мо спокойно 3 та вадалас даромадам вай дорем. ҳақ дорем ки 3 та вадалас даромада метавонем. барои ҳамон ҳам вақт мо ҳамина вай мекунем. мегирем хати кудом ягон ҷо визифу вай шавадага. ҷаҳонбек афзуд ки як компрессор яъне таҷҳизот барои фишор додани ҳаво дар автомобили Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мавҷуд аст. ғаввос бо қисмҳои ин таҷҳизот шинос намуд. 200 атмосфера 40 минут 40 дақиқа мерасад. смотри одам чӣ хел ҳаво мекашад дар таги об. ҳамин эҳсоси одамро нигоҳ карда ҳамин ҳаракат мекунед ки эконом карда ҳамон масад як натиҷа ва расад. 210 та ҳаво дорем. дар таги об мо ба 45 минут мерасад. ин тахминан ҳамин хел гашта метавонем. мана инаш глюбометр чанд метри ки чуқури медароид ҳамоно нишон метиҳад. ҳангоми пӯшидани либос нафаскашӣ дар берун душвор аст мегӯяд Ҷаҳонбек. аммо бо либосҳои ғаввосӣ вориди об шудан барояш осон аст. касби ғаввосӣ бо забони имову ишора низ сарукор доштааст. ҳангоми ворид шудан ба об ё наҷот додани зарар дида ғаввосон бо имову ишораҳои касбӣ мақсадашонро мефаҳмонанд. вақте ки вадалас дар таги об боло қатӣ масалан чӣ хел сериёз меброд мегӯ ҳамон вақтанда мана ин сигнални конец арғамчина мегирим мебанди сигнални конец стол мешад. ма якта болонги якта мекашад чӣ хел фуромада рафта расиди мегуфтанигам. агар дута кашад худата проверка кун гуфтанигам. вақте ки дута мекашад ин ҳолати аппарата ҳолати глюбометр ҳамаша санҷида буробад сета. вақте ки сета мекашад ва автоматически буро гуфтанигам. вақте ки 4 та сета ин автоматически меброяд барое ки дар боло ягон вай бошад ё ин ки вадалас атак чиста ҳамин сигналҳоро метиҳад. бо вақте ки ҷасадро дарёфт кардед агар вай бошад ё ина зер мекунед ина дам мекунад.
шаҳзода бутаева сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд дар суҳбат афзуд ки ҳар як ғаввос тӯли 5 сол аз курсҳои кӯтоҳмуддатии ғаввосӣ мегузарад. ҳар як курс аз 20 рӯз иборат аст. дар 20 рӯз дониши худро такмил дода, яъне ки иҷозатнома то даромадани 6 метрро мегиранд ва соли дуюм бошад рафта боз аз такмили ихтисос аз аттестатсия гузашта онҳо амалиётҳои зериобӣ ва рӯйобиро мегузаронанд ва иҷозатнома барои бурдани корҳо то чуқури 12 метр ва соли сеюм ва ҳамин хел меравад ва 18 метр ва аз он чуқуртар ҳам иҷозатнома дода мешавад. дар курсҳои мазкур онҳо соҳиби китобчаҳои махсуси наҷотдиҳӣ мебошад ки онҳо аз аттестатсияи давлатӣ гузаронда шуда иҷозатнома барои бурдани корҳои рӯйобӣ ва зериобӣ муайян карда шудааст. ҷаҳонбек Пулозода ғаввоси кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд афзуд ки ғаввосӣ касби пурмасъулият буда ҳар як амали онҳо хеле муҳим ва ҳалкунанда мебошад, зеро онҳо бо ҳаракат, чолокӣ ва фаъолияти саривақтӣ ҷони инсонҳоро наҷот дода метавонанд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов, Хабар.